варзишгарони тоҷик пас аз иштироки бомуваффақият дар чемпионати Осиё оид ба қайқронӣ ки миёни наврасону ҷавонони то 23 сола дар шаҳри Районги Таиланд доир гашта буд, ба ватан баргаштанд. Парчамбардорони меҳанро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, роҳбарияти кумитаи ҷавонон ва варзиши кишвар, шахсони масъули федератсияи қайқронӣ ва инчунин наздикону пайвандони варзишгарон бо тантана пешвоз гирифтанд. Бояд қайд намуд ки дар мусобиқаи зикршуда кишвари моро 2 нафар қайқрон Муҳаммади Раҷабов ва Шарипов Фирдавс намояндагӣ намуданд. Қайқрони умедбахши тоҷик Муҳаммади Раҷабов ки тарбиятгирандаи муассисаи давлатии Мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 4 оид ба шиноварӣ ва ҷаҳиш ба об мебошад, дар чемпионати Осиё оид ба қайқронӣ байни ҷавонон дар 2 масофа 2 медали тиллоро сазовор гардид. медалҳои тиллоамро дар масофаи 1000 метр ки ин масофаи олимпӣ аст, дар он ҷо ҷойи аввалро ишғол намудам ва дуюмаш масофаи 200 метр. Дар масофаи 500 метр аз ҳисоби аз лавушка мегӯянд, аз ҳамон хуб баромада натавонистам, аз ҳисоби ҳамин камтар ақиб мондам ва ҷойи дуюмро ишғол намудам. Медали сеюмро дар мусобиқаи dastavӣ ки 32 мегӯянд, дар он ҷо бо Шарипов Фирдавс ҷойи сеюмро ишғол намудаем. бино ба иттилои масъулини федератсияи қайқронии кишвар, варзишгарони мо баъди ин баромади бобарори хеш акнун омодагии ҷиддиро барои чемпионати ҷаҳон ки ба наздикӣ дар кишвари Португалия доир мешавад мебинанд. бори аввал аст ки дар чемпионати Осиё варзишгарони мо дар 2 масофа медали тилло ва 1 нуқра ва биринҷӣ мегирад. нақшаи асосӣ ки соли оянда бозиҳои Осиё мешавад дар давлати Япония ба он ҷо ва баъдан орзуи ҳар як мураббии варзишгар омодагӣ барои гирифтани роҳхат ба бозиҳои олимпии 2028 мебошад. зимнан ёдовар мешавем ки чемпионати Осиё оид ба қайқронӣ байни ҷавонони то 23 сола дар Таиланд аз 12 то 16 июни соли 2025 баргузор гардид. Варзишгарони тоҷик дар ин мусобиқаи муҳташами қоравӣ дар масофаи 200, 500 ва 1000 метр тавонистанд 2 медали тилло, 1 нуқра ва дар канои 2 нафара 2 медали биринҷиро соҳиб шаванд. ва тими миллии кишварамон дар риштаи зикршуда пас аз анҷоми мусобиқа дар ҷадвали умумии чемпионати мазкур дар мақоми сеюм қарор гирифтанд.